натиҷаи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати рушду оммавияти варзиш аст, ки сол аз сол намудҳои гуногуни варзиш дар кишвар рушд ёфта, варзишгарони пуртаҷриба дар мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ кишвари маҳбуби моро муаррифӣ менамоянд. Намуди бокс дар вилояти Суғд яке аз намудҳои маҳбуби варзиш ба ҳисоб рафта, аз замони собиқ шӯравӣ рушд ёфта буд. дар замони соҳибистиқлолии кишвар ин намуди варзиш маҳбубияти худро аз даст надода, балки боз ҳам рушду ривоҷ ёфт. бокс дар вилояти Суғд ҳама вақт варзиши рақами як буд. Бисёр мухлисон дорад, бисёр рушд ёфта буд. мусобиқаҳо бисёр гузаронда мешуд. Масалан, мусобиқаи анъанавӣ ба хотири Исмоил Ҳамзалиев, қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ, мусобиқа барои дарёфти ҷоми шоҳона ҳар сол мунтазам баргузор мегардид. имрӯз низ барои рушду нумӯи ин намуди варзиш дар вилояти Суғд таваҷҷӯҳ хеле зиёд аст. масъулини Федератсияи бокси вилояти Суғд ва мураббиёни ин намуд заҳмату талоши худро ба он равона мекунанд, ки варзишгарони номдорро ба воя расонанд. айни замон ҷавонону наврасони сершумор ба ин намуд дилбастагии зиёд доранд. бунёди толорҳои замонавии варзишӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят барои рушди ин намуди варзиш заминаи мусоид мегузорад. бештар варзишгарони беҳтарини мо мавонанди Хуршед Ҳасанов, Абдусалом Ҳасанов, Асрор Воидов, Ҷаҳон Қурбонов, Ҷасур Қурбонов, Ҷафоев Наврӯз, Сулаймонов Далер, Сулаймонов Ҳамза, ки дар мусобиқаҳои берун аз кишвар ҷумҳурии азизамонро маъруфӣ карда ба қуллаҳои баланди варзишӣ ноил гардидаанд. имрӯз бошад наврасон ва ҷавонони варзишгарони боксёрони мо бисёр маҳорати хуб нишон дода истодаанд. масалан, соли 2019 дар чемпионати Осиё аввалин маротиба аз шаҳри Хуҷанд варзишгар Ёқубов Абдурахим соҳиби медали тиллои чемпионати Осиё байни наврасон гардид. бинобар иттилои масъулини соҳа дар баробари пешравиҳо, камбудии норасоиҳое ҷой доранд, ки барои рушди ин намуд монеъ мешавад. мунтазам баргузор нашудани машқҳои дастаҷамъонаи таълимӣ, фаъолияти мутахассисони ғайрикасбӣ дар баъзе мактабҳои варзишӣ, таваҷҷӯҳ накардан ба ҷавонону наврасони болаёқат, ноодилона муайян намудани ғолиб дар вақти мусобиқаҳо ва боз чанд омили дигаре мавҷуд аст, ки ба рушд накардани бокс ва дигар намудҳои варзиш сабаб мешавад. бинобар иттилои мураббиёни бокс, таи 2-3 соли охир бокс байни ҷавонону наврасони вилояти Суғд рушд ёфта, нишондиҳандаҳо байни калонсолон ғайриқаноатбахш мебошанд. асосан рушд ёфтааст бокс дар шаҳри Хуҷанд. бисёр хурсандиҳор аст, ки солҳои охир ноҳии Бобоҷон Ғафуров бисёр натиҷаҳои хуб нишон дода истодааст. вале афсӯс, ки дар дигар ноҳияҳо назар ба солҳои охирин камтар суст шуда истодааст. камбуди амин, ки мо бояд ҳамамо якҷоя кор кунем, бисёртар дар мусобиқаҳо иштирок кунем. дар машқҳои таълими варзишӣ бисёртар варзишгарони мо иштирок намоянд. федератсияи вилоят бояд камтар кори худро ҷоннок гардонанд. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, мураббиёни бокси вилояти Суғд умед доранд фаъолияташонро беҳтар ба роҳ монда, ин намуди варзишро дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят рушд диҳанду муштзанҳои номдор ва парчамбардори кишварро ба воя расонанд.